тамошобинони азиз, барномаи як ва як Салом ТВ бо шумо ҳастем. Ҷамшед Исмоилов, Маъмури Вализод ва ман Зафар Ҷаноғоев бо шумо ҳастем ва барои хушҳолии шумо мо омода ҳастем ки шуморо хандонем, шуморо чунакай рақс кардем. ва қисми дуюм бозии 3 дақиқа 10 калима Ҷамшед Исмоилов ва Маъмури Вализод мефаҳмонанд бо дастон, бо пой, бо пош, бо умуман ғалтида фарқаш не. Мақсад акои Маъмури Вализод фаҳманд. Муразими воз мо омода ҳастем садоро баландтар бикунед. Агар ки шунавида моред гӯед ки ман шунавида истам аз рӯи ҳақ шавад бошед. Чун мегӯям омода ҳастем. Наздик наёед. Как дела? Аз дигар Всё нормально. шуа Тамом. Хуб, омода ҳастед ака Ҷамшед? Омода ҳастанд аллакай. 3 дақиқа вақт, 10 калима. Якум калима суруди ҳиндӣ. Вақт рафт. суруди ҳиндӣ. суруди ҳиндӣ. суруди ҳиндӣ. Ковбой. Не. суруди ҳиндӣ. 10 калима. ҳиндӣ. Hindistan, hey! Hindi. Surudi, Hindi. дурдик. Ne? Surud. суруд. Hindi. ҳиндӣ. дует. суруди ҳиндӣ. индия. Surud. ҳиндӣ. суруди ҳиндӣ. суруди ҳиндӣ. Good. суруди ҳиндӣ. суруди ҳиндӣ. Yes. Farshi garm. фарша чӣ? Farsh. фарши гарм. фарши гарм. фарши гарм. Good. плацдарм. Ved kalima basın. фарши гарм. вақти гарм. Dayıyorsun. фарши. Yakuni dakika. фарши гарм. Diğer kalima gülün. Bir ivaz kılın. Jamştako. Kalimayı ahama dostlarının iman. радио салон. радиои салон. Oo. Ana hiç boz besme doram güzel. Lingeyi pol. лингаи пул. лингаи пул. пул. Paçeşi. бачаи шӯх. бадкирдор. бачаи шӯх. бачаи шӯх. бачаи шӯх. Yes. Nimta no yo kok. Nimta noni kok. Нони сахт. Nimta noni kok. Qarib vaqt voqea rasida sudan. Noni kok. Nimta noni kok. Yes. Maъмури Вализод. Vaqt tamom. Hasan ба шумо ва муназими воз ҳалақаи садоро пас кардан нимта нони қоқ фарши гармро шумо дарёфт накард. Суруди ҳиндӣ ба қандар азоб кашидема? Суруди ҳиндӣ буд. خب тамошобинони азиз, умед аз он дорем ки барномаи имрӯзаи мо ба шумо писанд омад ва меҳмононе ки имрӯз ҳаракат карданд ки барои болидахотирии шумо як барнома бикунанд ба мақсади худ
расидем, агар бигӯем ки тавонистем, пас ба мақсади худ расидем, лекин мо тавонистем, зеро ки шумоён бародарони азиз, шумое ки ҳамарӯза дар хизмати мардум ҳастед, чун дар маъракаҳо, дар консертҳо баромад мекунед, суруд мехонед, инам як хизмат аст барои мардум, як хушҳолӣ аст. Ва шумо оне ки омадед, не нагуфтед, ташаккур мегӯям ба акои маъмури Вализуд, ба акои Ҷамшед болида хотириро, чун дар ҷудаи санъат пешравиро таманно дорам. Дар куҷое ки бошед ҳамеша хурсандӣ бошад ва мегӯям нимта нони қоқ бошад ва ҳалол бошад, зеро ки мо бо меҳнати ҳақ ҳалоли худ кор мекунем ва барои шумоён азизон мо хурсандиро мебахшем. ва имрӯза барномаи мо ба охир расид, лекин то ба охир расидан як таронаро мегузорем, пас аз як чанд лаҳза боз бармегардем ва барномаи як ба як бо мо бошед. боз мегӯем ба шумо хушҳолӣ, зеро ки Салом ТВ ба шумо 24 соат хушҳолиро ҳадя мекунад. имрӯза меҳмонони улиқадри мо Ҷамшед Исмоилов, маъмури Вализуд, ва боварӣ дорам ки барнома худи ба шумо писанд омад ва умуман як эҳсосот, чӣ гуна эҳсосот шуд аз барномаи як ба як? барнома албатта хеле ҷолиб буд, хеле махсус шуд ва умедвор ҳастем ки як барномаи тамошобоб барои ҳамаи тамошобинон мебарояд ва ба ҳамаи мухлисони барнома ва телевизиони Салом ҳамеша сеҳату саломатӣ, умри дароз, осмони соҳибаи хубор тамононид. Ташаккур ба шумо низ ва хушомадед мегӯям боз як бор дигар, дар дигар барномаи шуморо интизор мешавем. У нас весело было целых несколько часов, и я рад тому, что вы сегодня наш гость, наш дорогой, уважаемый, многоуважаемый брат Маъмури Вализуд. Какие ощущения после передачи и пожелания нашим телезрителям? Я могу сказать, очень было приятно, весело. Желаю посмотреть эту передачу и желаю телевидению Салом процветания. Да. Ваши слова, да, Богу, как говорится, в душу. Дай Бог, чтобы у вас было хорошо, и у нас, и у вас, дорогие наши телезрители. имрӯза барномаи як ба як ба охир расид ва ба ҳамаи шумои онҳое ки моро тамошо карда будед ва бо мо будед, ман миннатдорам, сипосгузорам ва ба бародароне ки имрӯза меҳмонон буданд, акои Ҷамшед Исмоилов, акои Маъмури Вализуд, муваффақият ба пеш, ҳамеша сарбаланду некнон бошед ва бештар шумо метавонед бародарони гироми қадри моро аз Салом ТВ тамошо карда бошед. хайр то диданҳои нек, ҳамеша хушҳол бошед. Мо бо шумо ҳастем дар барномаи як ба як дар Салом ТВ ва инчунин радиои Салом 24 соат бо шумо аст. Мавҷи 93 FM. Агар ки дар мошин бошед, пас таронаро гузориду тамошо кунед аз Салом ТВ моро. Радиои Салом, Салом ТВ 24 соат бо шумо ҳастам ва инчунин сипосгузории худро ба ҳамаи нафароне ки дар ин ҷо ҳастанд ва маркази продюсери Фарух Ҳироматов ва инчунин ба шумоён як бор дигар бо ин ки ба барномаи мо чун пазируфтед. Бо мо бошед. Хайр, то диданҳои нек.